аз оғози ҷоми ҷаҳон 2018 15 рӯз сипарӣ шуда дар давоми он 48 бозӣ баргузор гардид. бори аввал дар рӯзи истироҳати мусобиқот намояндагони фифа кумитаи ташкилотии Россия 2018 нишасти матбуотӣ баргузор намуда марҳилаи гурӯҳии ин мусобиқотро таҳлилу баррасӣ карданд. дар ҷарони нишаст ки дар варзишгоҳи лужникии шаҳри Москва сурат гирифт, директори раёсати фифа оид ба баргузории мусобиқаҳо Колин Смит ва директори генералии кумитаи ташкилотчии Россия 2018 Алексей Сорокин масъалаҳои муҳими бозиҳои гурӯҳиро дар ҳузури намояндагони васоити ахбори омма баррасӣ намуда ба суолҳои хабарнигорон роҷеъ ба камбудиву нуқсонҳои ҷой дошта ҷавоб гуфтанд. роҳбарияти Федератсияи умумиҷаҳонии футбол фифа аз мизбонии ҷоми ҷаҳон барои дар сатҳи баланд баргузор кардани корҳои ташкилӣ миннатдор аст. дар 11 шаҳри Федератсияи Россия кор дар сатҳи баланд ба роҳ монда шуда, сатҳу сифати қабули шахсони масъул аз ҷониби нафарони хизматрасон писанди ҳамагон буд. шароитҳои майдонҳои тамринӣ, меҳмонхона барои дастаҳо дар сатҳи баланд буда, гуфта метавонем ки Федератсияи Россия бори дигар исбот намуд ки метавонад ҳамавақт мизбони ин гуна мусобиқотҳои сатҳи баланд бошад. дар умум сатҳи хизматрасонӣ ниҳоят дар дараҷаи олӣ буд, зеро дар умум 17 000 нафар ёрдамчиён ё худ ба истилоҳ волонтёрон дар ин ҷо фаъолона ширкат намуданд. Алексей Сорокин мегӯяд, дар давоми 15 рӯзи бозиҳо 2,2 миллион нафар мухлис дар майдонҳо бозиҳоро тамошо карда, 5 миллион нафар дар фестивали мухлисони фифа ширкат кардааст. мо бори дигар ба тамоми ҷаҳониён нишон додем ки Россия аз дидани мухлисон хушҳол аст. дар тамоми шаҳрҳо, вардишгоҳҳо тантанаи иди футбол эҳсос мешуд. рӯзҳо ба тамоми нерӯ ба хотири меҳмонон як иди бошукӯҳро баргузор намуданд ки ин аз нишонаи меҳмондорӣ дарак медиҳад. кори рӯзноманигорон ҳам дар баргузории мусобиқот назаррас буда, роҳбари баргузории мусобиқаҳо аз ҷониби фифа Колин Смит иброз кард ки назар ба солҳои пеш шумораи намояндагони рӯзномаву маҷаллаҳо, радиову телевизион ва сомонаҳои варзишӣ ба 16 000 нафар расид, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия фаъолият мебаранд. Смит ба суоли допинг тест ба хушнудӣ иброз намуд ки баъди санҷиш 2700 нафар аз допинг тест гузашт, ки ягон нафар аз истифодаи маводҳои мамнӯъ дар соҳаи варзиш айбдор нашуд. ӯ гуфт, ҳар санҷише ки анҷом дода шуд, баъди ташхис дар қароргоҳи фифа бо ҷавобҳои мусбӣ ба мо ирсол гардид. аз ин бисёр хушҳолу сарфарозем. намояндагони васоити ахбори омма бештар дар мавриди қоидаҳои нав ки дар ҷоми ҷаҳон ҷорӣ шуда буд пурсон гардиданд, махсусан ҳолате ки дар гурӯҳи H ба вуқӯъ пайваст, яъне мунтахаби футболи ҷопон аз рӯи имтиёз имконияти баромаданаш бо Сенегал баробар буд, вале дар ин ҳолат кортҳои зард ба инобат гирифта шуда дастаи ҷопон ба даври дигар роҳ ёфт. акнун дар пеш боз 16 бозии дигар боқӣ мондааст ва ба гуфти масъулин онҳоро мебояд барои идома додани чунин рафти фаъолият корҳои назаррасро анҷом диҳанд. бозиҳои муҳиму ҳассос дар ҷоми ҷаҳон 2018 дар пеш аст. бобо Холмуродзода, Акрам Калонов, махсус барои барномаи хабар аз шаҳри Москав.